Рӯзи шумо ба хайр, бинандагони арҷманд. Ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ аст, ки шуморо бо таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно мекунад. Имрӯз панҷшанбе, 26 июн аст. Ҳоло ба мавзӯъҳои асосии ин нашр таваҷҷӯҳ кунед. Шиканҷаи зиндониҳоро бас кунед ё чаро додгоҳҳои Тоҷикистон шикоят аз азияту озори зиндониҳову боздоштшудаҳоро нодида мегиранд? Муҳаққиқон собит карданд, ки созмонҳои миллатгарои Русия аксаран дастпарвари ФСБ буда, муҳоҷиронро бо фармони нерӯҳои амниятӣ азият медиҳанд. Бар пояи мувофиқат Русия 297 миллион доллар қарзи Тоҷикистон аз нерӯгоҳи Сангтуда якро мебахшад. Дар муқобил ин нерӯгоҳи обу барқ то соли 2048 дар ихтиёри Москав хоҳад буд. Гурӯҳе аз созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аз Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, имрӯз бо нашри як муроҷиатномаи муштарак аз ҳукуматҳои минтақа хостанд барои маҳви шиканҷаву бадрафторӣ бо зиндониёну боздоштшудагон чораҳои фаврӣ биандешанд. Дар ин баёния, ки ба муносибати рӯзи байналмилалӣ ҳимоят аз ҷабрдидагони шиканҷа нашр шудааст, эътилофи созмонҳои ғайриҳукуматии зидди шиканҷа дар Тоҷикистон имзо гузоштааст. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ин баёнияро хулоса кард ва қабл аз барнома аз ӯ аввал дар бораи ҷузъиёти муроҷиатнома пурсидам. Дар муроҷиатнома, ки Созмони ҳамкории байналмилалӣ барои ҳуқуқи башар нашр кард, омадааст, агарчи солҳои ахир дар қонунҳои кишварҳои минтақа тағйироти мусбате барои ҳимоят аз шиканҷа ва бадрафторӣ ворид карданд, аммо ин зуҳурот ҳамчунон як мушкили ҷиддӣ боқӣ мондааст. Афроди боздоштшуда, бахусус онҳое ки бо ангезаҳои сиёсӣ парванда доранд, таҳти хатари бештари шиканҷа ва бадрафторӣ ҳастанд. Вазъи изтиробангез аз он сабаб бадтар мешавад, ки омилони ин ҷиноятҳо аз мақомоти интизомӣ беҷазо мемонанд, назорати мустақил нест ва фишори пайваста ва ҷабрдидагон ва ҳомиёни ҳуқуқ бисёре аз онҳоро аз дастрасӣ ба муҳокимаҳои одилона маҳрум мекунад. Дар муроҷиатнома омадааст, созмонҳои ҳомии ҳуқуқ, ки барои маҳви шиканҷа дар минтақа кор мекунанд, то рафт ба мушкилоти бештар дучор меоянд. Танг шудани фазо барои ҷомеаи шаҳрвандӣ, сустар шудани мустақилияти низоми додгоҳӣ, монеагузориҳои ҷиддӣ дар кори матбуот аз ҷумлаи ин мушкилот номбар шуданд. Дар бисёре аз кишварҳои минтақа қонун дар бораи маъмурони хориҷиро пешниҳод мекунанд, ки соли 2024 дар Қирғизистон қабул шуд ва созмонҳои ғайриҳукуматиро маъмур ё гумоштаи хориҷӣ номида, хатари аз байн рафтани онҳоро ба вуҷуд овардааст. Ба қавли муаллифони муроҷиатнома, ин гуна ташаббусҳо сабаби тангтар шудани фазо барои фаъолияти ҷомеаи маданӣ мешаванд ва талошҳо барои аз байн бурдани шиканҷаву бадрафторӣ бо зиндониёну боздоштшудагонро зери хатар мегузоранд. Дар ин муроҷиатнома, он гуна ки дидам, дар бораи вазъи худи Тоҷикистон дар алоҳидагӣ ҳам гуфтанд. Нукоти аслии он чи аст? Созмонҳои ҳомии ҳуқуқ бо тасвири вазъ дар Тоҷикистон гуфтанд, шиканҷа ва бадрафторӣ бахусус дар идораҳои милиса ва боздоштгоҳҳо идома дорад. Афроди гумонбар дар ҷиноят аз тарси он ки аҳволашон бадтар ва ҳукми додгоҳ сахттар мешавад, аз бадрафтории маъмурони милиса ё муфаттишон ба касе шикоят намекунанд. Додгоҳҳои Тоҷикистон мисли ҳамеша гуфтаҳои гумонбарон дар бораи шиканҷаву бадрафторӣ дидани онҳоро беасос шумурда рад мекунанд. Ин гуна шикоятҳо аҳёнан таҳқиқ мешаванд ва агар ҳам буд, бесамар меанҷомад ва касе аз маъмурони милиса ё муфаттиш ҳам ҷазо намегирад. Ба гуфтаи муаллифони муроҷиатнома, бисёр кам шудааст, ки касеро барои шиканҷа ва бадрафторӣ бо боздоштшуда ё зиндонӣ дар Тоҷикистон ҷазо дода бошанд. Эътилофи созмонҳои зидди шиканҷа аз соли 2024 дар Тоҷикистон 17 шикоят аз шиканҷа ва бадрафторӣ, аз ҷумла аз як зан, 4 кӯдак ва 12 мардро сабт кардааст. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқ дар гузашта гуфтанд, ки дар Тоҷикистон мақомоти интизомӣ барои ҳосил кардани эътироф аз гумонбар ӯро сахт латукӯб мекунанд, ба нерӯи барқ мемонанд, таҳқир мекунанд ва ҳар нав ки хост ӯро пас мезананду ва баъзе ҳам тоб намеоранд ва гуноҳеро ки накарданд ба гардан мегиранду паси панҷара мераванд. Ташаккур. Ҳамкорам Тоҳири Сафар буд бо хулосаҳои муроҷиатномаи ҳомиёни ҳуқуқ барои маҳви шиканҷа ва бадрафторӣ бо зиндониён дар Тоҷикистон. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Созмони гӯё худҷӯши Русская община бо супориши хадамоти амнияти федералии Русия ё ФСБ муҳоҷиронро азият мекунад. Созмони Медуза дар як таҳқиқоташ робитаҳои танготанги миёни миллатгароҳои ашаддӣ бо хадамоти вижаи Русияро ошкор кардааст. Телевизиони Настоящее время муҳимтарин бахшҳои ин таҳқиқро хулоса намуд ва онро ҳамкорам Шаҳлои Абдулло тақдим мекунад. Новосибирск. Созмони ба номи Русская община ба муҳоҷирони дар як маҳаллаи ин шаҳр ҳамла кард. Мардону занонро қатор монда, бе ҳеҷ далеле онҳоро афроди ғайриқонунӣ номид. Ходимони полис барои боздошти шаҳрвандони Осиёи Марказӣ кӯмак мекунанд. Чунин ҳамкории полис ва миллатгароҳо як одат шудааст. Бахшҳои Русская община тақрибан дар ҳар як минтақаи Русия вуҷуд доранд ва шеваи корашон ҳам ҳамеша зӯроварӣ ва хушунат аст. Маълум нест, ба Русская община кӣ чунин ҳақро додааст, вале мақомот аз ҳама гуна ҳамлаҳояш болои муҳоҷирон чашм мепӯшанд. Инро дар суҳбат бо Медуза мақомдорони рус ҳам тасдиқ карданд. Як муовини волӣ гуфт, аъзои Русская община ба онҳо итоат намекунанд. Барои ҳимояти мо мардуми мулкӣ ҷавонони ҳуззарбро намефиристанд. Ин кори қудратиё аст, вале аъзои Русская община дар минтақаҳои мо ҳастанд ва онҳо ҳама маълумот дар бораи онҳое, ки хилофкорӣ мекунанд, дастрасӣ доранд. Маълум аст, ки ходимони қудратӣ ин маълумотро дар ихтиёри онҳо мегузоранд. Дар мавзӯи муҳоҷират ё Қавқоз ҳамеша як танише вуҷуд дорад. Қудратиё на ҳамеша мехоҳанд, ки ба ин мавзӯъҳо дахолат кунанд, чун бояд парванда боз карда, вакил даъват кунанд, ҷанҷол дар пай дорад. Дар ин сурат мардони зӯргӯ меоянду мегӯянд: «Ту ҳақ нестӣ, дар ин ҷо чунин рафтор кардан мумкин нест, узрхоҳӣ кун». Тамом, масъала баста мешавад. Кори Русская община танҳо бо рейдҳои зидди муҳоҷирон маҳдуд намешавад. Бо баҳонаи мубориза бо афроди ғайриқонунӣ онҳо сокинони Осиёи Марказиро террор мекунанд, ҳатто агар санадҳои онҳо беайб бошанд. Одатан ба моҷароҳои маишӣ бо иштироки хориҷиҳо ҳатман дахолат мекунанд. Барои гунаҳгор кардани муҳоҷирон исбот ё таҳқиқе лозим нест, як шикояти лафзӣ бас аст. Медуза дар таҳқиқот назари як мақоми наздик ба президентро нашр кардааст, ки мегӯяд, Русская община таҳти сарпарастии ФСБ кор мекунад ва супоришҳои хадамоти вижаро иҷро мекунад. Мавзӯи муҳоҷирону камшуморони миллӣ ду паҳлӯ дорад. Хубаш ин аст, ки ин тадбирҳо аз бахши дӯстии халқҳо аст. Паҳлӯи бадаш ин, ки моҷароҳои байни миллатҳо одатан бо занузанӣ ва куштор ба ҳамроҳ аст. Ин соҳаи ниҳодҳои қудратӣ аст. Мақомдорони мулкӣ танҳо бар пояи супоришҳои мустақим дахолат мекунанд, вале натиҷааш кам аст. Норозиҳо ҳамеша ҳастанд. Миллатгароҳо робитаҳои дӯстонаашонро бо хадамоти вижа пинҳон намекунанд. Соли 2024 узви гурӯҳи Русская община дар Ярославл Павел Амельницкий дар суҳбат бо BBC ошкор гуфт, ки ҳама ҳамлаҳояшон болои муҳоҷиронро бо ФСБ ва Кумитаи тафтишот ҳамоҳанг мекунанд. Манбаъҳо дар сохторҳои қудратӣ илова мекунанд, ки ин ташкилот бо ширкати бевоситаи ФСБ таъсис ва зери назари он амал мекунад. Русская община ҳосили як нақшаи коррупсионии ФСБ буд. Аввал ба истилоҳ хукчаи хурде, яъне ташкилоти ҷангие тарбия меёбаду баъдан ба мақомот пешниҳод мешавад, ки барояш маблағгузории иловагӣ пайдо кунад. Ба ҷуз ҳадафи асосии дуздии пули буҷа дигар мақсад ҳам ҳаст. Дар дохили ташкилот як тавтияи ташкил ва як ҷинояте содир шавад ва баъдан ба мақомот гузориш диҳанд, ки супертеррористҳоро боздошт кардаанд. Манбаъҳо тасдиқ мекунанд, ки ба миллатгароҳо акнун калисои ортодокси Русия ҳам таъсири ҷиддӣ дорад. Баҳори соли 2023 миллатгароҳои ашаддӣ зидди сохтмони масҷиде дар як кӯли Москав эътироз карданд. Он замон онҳо ба ҳадаф расиданд, сохтмон қатъ шуд. Соли дигар дар Троицк як хонаи намозгузории мусалмононро ба хок яксон карданд. Соли 2025 дар Котелники ҷомеаи мусалмонон баста шуд. Дар Кремл айни замон намехоҳанд, ки аъзои ин созмон зиёд худнамоӣ кунанд, шояд ҳам танҳо дар ҳоли ҳозир. Парлумони Тоҷикистон тағйиреро дар созишномаи Тоҷикистон ва Русия бар сари нерӯгоҳи барқи обии Сангтуда 1 пуштибонӣ намуд. Бар пояи он қарзи барқи тоҷик аз Сангтуда 1 дар ивази тамдиди муҳлати истифодаи ин нерӯгоҳ аз сӯи Русия бахшида мешавад. Қаблан раҳбарони бахши энержии Тоҷикистон борҳо нигаронӣ карда буданд, ки русҳо барқи истеҳсолшуда дар Сангтуда 1-ро ба онҳо гарон мефурӯшанду онҳо ба аҳолӣ арзонтар медиҳанд. Дар тарҳи нав имтиёз дар нархномаи барқ ва ӯҳдадориҳои Тоҷикистон дар пардохти пули он ҳам зикр шудааст. Чунин дигаргониҳо бештар ба нафъи кадом кишваранд ва дар ниҳоят оё ин тағйирот метавонад вазъи дастрасӣ ба нерӯи барқро дар Тоҷикистон беҳтар кунад? Тафсилот дар гузориши ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев. Бар асоси тағйири созишнома миёни Душанбе ва Москав, нерӯгоҳи Сангтуда 1 дар чанд соли оянда 297 миллион доллар қарзи барқи тоҷикро мебахшад. Ҳамчунин дар назар аст арзиши барқи ин нерӯгоҳ, ки бештар аз 30 дирам ё 3 сенти амрикоӣ буд, 2,1 маротиба арзон мегардад, вале танҳо барои 8 соли оянда. Дар ивази ин сабукиҳо муҳлати истифодаи нерӯгоҳ аз сӯи Русия 15 соли дигар то соли 2048 дароз карда мешавад. Қабули тағйирот ба ин созишнома рӯзи 16 июн дар парлумони Тоҷикистон сурат гирифт, вале на ҷониби Тоҷикистон ва на ҷониби Русия ҷузъиёти онро шарҳ намедиҳанд. Рӯзи 25 июн дар Вазорати энержии Тоҷикистон дар суҳбати бидуни микрофон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки дар созишнома ӯҳдадориҳои Тоҷикистон барои пардохти саривақтии пули барқ бештар шудааст. Дар ин ниҳод ҳамсуҳбати мо таъкид намуд, ки ҷониби Русия аз тамдиди муҳлати истифодаи нерӯгоҳи Сангтуда 1 ва пардохти саривақтии маблағи барқ аз сӯи Тоҷикистон ҳавасманд аст. Абдулло Ашуров, рӯзноманигор ва коршиноси масъалаҳои иқтисодӣ, бар ин назар аст, ки созишнома миёни Тоҷикистону Русия дар мавриди истифодаи нерӯгоҳи Сангтуда 1 аз оғоз чандон ба нафъи Тоҷикистон набуд. Дар аввал гуфта мешуд, ки масалан саҳми Тоҷикистон 30% бояд бошад, саҳми Русия 70, вале баъдан ин ҳам тавре шуд, ки саҳми Русия 75 шуд ва аз Тоҷикистон 25%, ва нархи нерӯи барқ ҳам дар он ҷо хеле гарон буд, яъне имтиёзҳои бештар ба ҷониби Русия дода шуда буд ва ҳамин гуна нуктаҳо хеле зиёд буданд. Ва агар ҳоло пас аз гуфтугӯҳои зиёд, агар баҳсу баррасиҳои зиёд, агар ин созишнома бозбинӣ шуда бошаду каме ҳам манфиати ҷониби Тоҷикистон ба инобат гирифта шуда бошад, хуб аст. Дар парлумон ва Вазорати энержии кишвар ҳадафи ин тағйиротҳоро беҳбудии вазъи барқи тоҷик номиданд, вале бо пешниҳоди ҳар гуна сабукиҳо беҳтар намудани вазъи молии ин ширкат зери суол аст. Инҷо на танҳо нуктаҳои ин созишнома, балки ҷамъоварӣ нашудани маблағи барқ аз сӯи барқи тоҷик ва беназму низомиҳо дар фурӯши барқ, тақсимоти барқ ҳам боиси пайдо шудани қарзи калон Тоҷикистон дар нисбати ширкатҳои Русия, ки ҳоло молики Сангтуда 1 ҳастанд, 75% онҳо дар дасти онҳо аст, албатта боис шуда буд. Ва албатта агар қисме аз ин қарз бахшида шавад ва бо вуҷуди он ки муҳлати истифодаи он дар дасти Русия бештар мешавад, ин албатта бар суди Тоҷикистон ва бар суди ширкати барқи тоҷик аст. Сангтуда 1 бо сармояи Русия дар дарёи Вахш сохта шуда, бо иқтидори пурра кор намекунад ва мустақилона ба аҳолӣ барқ фурӯхта наметавонад. Ин дар ҳолест, ки ҳамасола дар тирамоҳу зимистон дар Тоҷикистон лимит ҷорӣ мешавад ва сокинон аз камбуди барқ шикоят мекунанд. Ҳоло бо ворид намудани дигаргуниҳо дар санади ҳамкории ду кишвар оид ба истифодаи нерӯгоҳ маълум нест вазъ то куҷо беҳтар хоҳад шуд. Ва як хабар: дар Тоҷикистон меъёри андози аксиз барои маҳсулоти аз тамоку истеҳсолшаванда, аз ҷумла сигор, 2 баробар зиёд шудааст. Қарори ҳукумат аллакай ба иҷро даромад. Бар асоси тартиби нав, минбаъд аз 1000 дона сигор ё маҳсулоти ивазкунандаи он 17 евро ё 195 сомонӣ андози аксиз ситонида мешавад. То ин вақт аксиз барои ин намуд маҳсулоти тамоку 8,5 евро ё 97 сомонӣ буд. То ҳол дар Тоҷикистон барои машрубот, тамоку ва иртиботи мобилӣ аксиз муқаррар шудааст. Ҳукумат ахиран барои нӯшобаҳои нерӯдиҳанда ҳам андози аксиз ҷорӣ намуд. Ва барномаи имрӯза ба анҷом мерасад. Ташаккур, ки бо мо будед. Ин на ҳамаи хабару гузоришҳои мо буд. Матолиби бештарро метавонед аз сомонаи Радиои Озодӣ, саҳифаҳои иҷтимоии мо дар шабакаҳои Фейсбуку Телеграм, Ютубу Инстаграм ва Иксу Тикток дарёфт кунед ва худатон ҳам метавонед ба мо хабару гузоришҳо ва видеоҳо фиристед. Худо нигаҳбони шумо.